мефората ки телефонои средни буҷет, яъне ай 10,000 то 20,000 телефони хубгирӣ, пас ин видео то охирша нигоҳ кун. Redmi Note 14 8 ба 256, нархш 17,500 рубл. Redmi Note 14 6 ба 128, нархш 14,500 рубл. Телефонои Redmi Note 14 се цвет дора, бародари азиз, чӣ хеле дидесте. нархҳошон айпамитошон зависит мекунад, чӣ хеле ки пеш гуфтем, 6 ба 128 14,500 ва 8 ба 256 17,500 рубл. ин телефонҳо чӣ хубӣ дора? ин телефонҳо 108 мегапиксел камера дора, 5500 миллиампер батареяшай, бародаро, быстрый зарядкаш 33 ваттай, частота обновления экранаш 120 ГГц, дизайншам дизайни аҷоибай. Чӣ хеле дидесте, бародаро? Бародаро, касе намедона, то 1 апреля касе омада аймо любой телефона харидорӣ мекунад, якта наушники беспроводной подарка карда мешавад. ҳамаи телефонҳо нав, пачка, 1 сол гарантия доранд. номерои мо, бародаро, дар поён ҷойгир шидагиай. чӣ саволе доре метавонед занг зане. авиакас ҳам ҳастай. ай Тоҷикистон Москва, ай Москва Тоҷикистон билетҳо оформит карда мешавад. худо нигаҳбон, саломат бошед.